нафароне ки аз дарди дандон азият мекашанд ва ё мехоҳанд дандонҳои худро сафед бикунанд, пас ба рақамҳои дар экран буда дар тамос бошед. аз номи канали Юристи J муроҷиат кунед, ба худ тахфиф бигиред. Он бародарон дар шаҳри Москва қарор доранд. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристи J, барномаҳои Сорбон Сафаров, барномаи нав, видеои нав пешкаши ҳамаи тамошобинон. боз як хушхабари дигар баҳри ҳамаи шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон пешкаши шумо мегардонем. дар инҷа қайд мекунем ду хабара ки ин ду хабар ба ҳамаи мо хабари хуш астай. Якумин хабари мо барои баргузор кардани тӯю маъракаҳо дар Тоҷикистон, яъне ки чӣ хеле ки ба мо маълум аст, бародарои азиз, бо сабаби ана ҳамин беморӣ як чанд муддат қатъ шудагӣ буд баргузор кардани тӯю маросимҳо ва сар карда аз 20 июн ана ҳамин моҳ иҷозат доданд барои гузарондани тӯю маъракаҳо бо иштироки 100 нафар, яъне ки пештар аз ана ҳамин бемориҳо 150 нафар дар тӯю маъракаҳо дар ресторанҳо иҷозат дода мешуд аз тарафи кумитаи танзим, яъне аз тарафи танзими ҷумҳурии Тоҷикистон иҷозат дода мешуд барои гузарондани тӯй дар ресторанҳо бо иштироки 150 нафар. вале айни ҳол аз рӯзи 20 июн оғоз карда бо иштироки 100 нафар гузарондани тӯйҳо аз нав барқарор мешаванд, яъне ки ҳар касе ки тӯй карданияй метавонад аз рӯзи 20 тӯи худша гузарондан мегирад. ва дуюмин хабари хуши мо оиди кушодашавии парвозҳои ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне ҷумҳурии Тоҷикистон тасмим гирифт ки аз рӯзи 1 июл парвозҳои худро ба ҷумҳурии Узбекистон ва Дубай оғоз кунад. ана ҳамин буд хабари имрӯзаи мо баҳри ҳамаи тамошобинон. шахсое ки ба мо саволҳо пешкаш мекунанд ки оиди границаҳо чӣ хабарҳо ҳастай ва оиди ба Русия парвоз кардан ё аз Русия ба Тоҷикистон, ба шумо хотиррасон мекунем ки бо пешниҳоди Уральскии авиалинияи Федератсияи Россия як пешниҳоде шуда буд ки аз 12 июл сар карда аз Федератсияи Россия ба воситаи Уральскии авиалиния парвозҳо барқарор карда шаванд ба ҷумҳурии Тоҷикистон, вале мутаассифона ин пешниҳоди Уральскии авиалиния ҳоло ҳам ба муқаррарот, яъне муқаррарӣ таъин шудагӣ нест. танҳо парвозҳо кушода шудагианд аз дохили ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҷумҳурии Узбекистон ва ба Дубай. бародарои азиз, ягон саволи дигар бошад, саволтона метавонед дар поёни ана ҳамин видео ё ки дар инстаграми ман подписатсия кунед, ҳамунҷода саволи худтона пешкаш кунед. ва як чизи дигара ногуфта намонем, бародарои азиз, ки дар ҳамаи шумо маълум аст, дар ҳамаи мо маълум аст, тӯли ана ҳамин қадар вақте ки тамоми аэропортҳои рӯи дунё баста шудагӣ буд, мақсад ана ҳамин баста шудани аэропортҳо умуман ба ҳамаи давлатҳо 84 миллиард доллар зарар овардагӣ, яъне ки баста шудагӣ на танҳо дар Тоҷикистон, умуман дар тамоми дунё ҳама ҷо баста шудагӣ буд, чӣ границаҳо баста шуда буданд ва чӣ аэропортҳо, ва зарари ана ҳамин 84 миллиард доллара дар бар мегирад. ба ҳамин хотир шахсое ки дар хориҷи кишвар қарор доранд, ноумед ва дилшикаста нашавем, чунки вазъият на танҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон, балки дар тамоми кишварҳои рӯи дунё дар ҳолати тангӣ қарор дошт ва шукронаи Худованд ҳазорон бор хела беҳбуд шудестай ва давлатҳо умуман ҷумҳурии Тоҷикистон границаҳошона кушода кардестиянд ва парвозҳои худшона аз нав барқарор кардестиянд. камтари дигар сабр кунед, иншааллоҳ ҳар мушкилие ки бар сари мо шумо омад, ояндаш яъне аз ҷониби Худованд, худо розӣ боша, ягон мукофоти хуб насиби рӯзии ҳар яки мо мегардад. барои ҳамин аз сухани бекор задану аз ҷанҷолу аз дашном кардан ҳамеша дуогӯ бошед дар ҳаққи худтон, дар ҳаққи падару модаротон, дар ҳаққи кишвар, то ки ҳамеша тинҷиву амонӣ бошад. ва дар канали Юристи J обуна шидана фаромӯш намекунем. видеоро поделиться кунем ки то дигаронам бохабар бошанд.